Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barodaron qandon, javonoy muhtaram, navasaku, havasaku qandi bobosh, zinda va sarbaland boshin. Shirkati Zamzam Umra яке аз беҳтарин ширкатҳо аст, ки ғамхори ҳоҷиён ҳастанд. Ино метавонед ки 15 рӯзи аввал як нархай, 15 рӯзи охир як нархай, як моҳи пурраи моҳи шарифи Рамазон як нархай. номерошо мемонам дар болои экран. шумо метавонед ки ба ҳазур 24 соат дар тамосай суҳбат кунед. оиди ҳаҷ беҳтарин ширкатай. ман ба боварӣ комил дорам ки шумо пушаймон намешавед. бародарони қандам, гапи агар боботона бигирен тасдиқ кинед, занг бизанед ва хулоса барорӣ кинед. ман пешниҳод мекунам ки ҳамкорӣ бо Замзам Умра, ин ҳамкорӣ бақувват, ҳамкорӣ пурсамар, ҳамкорӣ ба хотири зиёрати хонаи худо, ба хотири зиёрати равзаи ҷаноби Расулуллоҳ дар моҳи шарифи Рамазон. марҳамат, зиёд ба ин рақамҳо занг бизанед. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони хеле азиз, мо имрӯз дорем қарор дар Маккаи Мукаррама дар види хонаи Алло давз истем ва ҳама дар як шумо инҷо зиёра кардаша Алло насиб гардна. гуфтани амира дорам ки акай бобоҷон хост ки мо як видеообращение кунем ба ҳам бародарое ки мақсад кориш ки тӯҳмат накуниш ки ҳамин кора сидқа надонист. мо да ҳамин бародар хоб ҳиҷома гирифтем. мо фақат суми бародар ҳамин ҳиҷомаша додагием. кӯтоҳи сухан ки ҳамин бародар хӯропартоӣ кард ва як ҳаҷ ҷумра дар насибаи мо аллоҳ фазлу карам кард, насибаи мо буда. имрӯз мо ина марҳамат қарор дорем ва гуфтанӣ дорем ки ягон майда, ягон суми леви прави ба гуфти русоё ки бигем кора мора меака дода бошем. аллоҳ худаш ва ина хона шоҳиде ки мо ин кора кардагӣ нестем. ва гуфтаниро дорем ки аввал аллоҳ ҳамаро баракат дида ва насибаи хонаи хича зиёрат насиб гардна. аз он ҷумла бобои қанди моро ки аввал аллоҳ дим сабабгори ҳам билети мо айдаруям хича қурапартиам бобо каҷдиш аллоҳ ба анҷоа насибаш бигардна ва оман доги бошад дар ҳаққи мо. ва акай бобоҷона қадди аҳли оилашона ҳам бародари дар гирду гураш ҳамин кора пеш бурдесай. фақат бурдбориё орзумандам ва инсон бесабаб хато нест. ба ҳар суханои пасти баланди зиндагӣ аҳамият наметӣ. фақат кота алҳамду пеш бурдам. бо умед дорем ки акай бобоҷон гуфтагия ки иншоалло ки як билети дига ба намедонам ака ба фикр ки иншоалло мемнахая кумед ки омаден мо дар ҳаққи мо доргӣ бошем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салом дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша. дӯстони меҳрубон, чӣ хеле бародара диде ба хости парвардигор ва дастгирии шумо ва камтара ки кӯшишу меҳнати заҳматҳои худмон ки аз ҳисоби ҳиҷомаи проспект мири мо ки тӯли як миқдори бародаре ки омадан ҳиҷома 350 нафар аз ҳамин як бародар шахаи мо ба тариқи қуръакашӣ яъне интихоб кардем. худованд ак насибаш гардона будаем. бародар аз Фархор ки оз дар ҳаҷ рафт, дидед гӯш карда. иншаалло раҳмат ака барои дуои некат. иншаалло бо кори мо давом дода истодаем. мо иншаалло ҳаракат дорем бо чанд нафаригара равон кунем ва корҳои хайрам карданем дар тоҷикистон. иншаалло аз ҳисоби ин корхона мо дар Замзам Умра қарор дорем ки дар пеш метунем иншаалло биёед ҳамҷа Замзам Умраи мо дар ҳамиҷа рақама дори экран метунем иншаалло биёед офис ҳамҷа бибине. ина ин моҳ барои рамазонӣ ҳаста ки $1650 бехӯрду хӯрок 15 рӯзи аввал. ва ҳеҷ ҳоҷи 1700 буд ё 1900 ба хӯрду хӯроки 15 рӯзи аввал. 15 рӯзи аввал $1900 15 рӯзи аввал, $2000 15 рӯзи охир ба хӯрду хӯрок бо $1700 охиршо охир 2400 хулоса оно нархана ҳамҷа мемонам бо бубине занг бизане иншоалло ҷои худтона
вибр кине барое ки дар ҳолати рамазон ки сар шид визагирӣ хеле мушкил мешавад. Ба ҳамин хотир мо ҳаракат дорем ки бародаро то рамазона бигиранд визаҳошона кад мерафтаниян як моҳа меравад 15 рӯзи ахири рамазона меравад 15 рӯзи аввали рамазона меравад. ба ҳамин хотир чӣ кор кунем ҷои худтона бигиред. раҳмати худо иншоалло иҷа рақами 93 ҳиҷома аст. Прас бигирин дигариш замзам мемонам замзам умра ака ҳасан дар офиси пиштагӣ менамҷа номнавис карда истодем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. یک بار تلفن ها تو شکر و دین بار سه بار پگاه هر روز یا اومده به من گفته